D-Nation Records. Забон дарозу поланги ишқ оғозишкӣ баъди зону бизанаш крезону фарёдишкӣ раҳму шавқатишку ё аҳмиятиш синад рафторат рута сиёҳ кад рафториш сиёҳ дурунат то чанде сухти те то рафту бепарво шидак ӯ да ти ҳамара дида ошиқа надидак лоиқи ғам донистава лоиқи хушбахтӣ не вайрон кардак рафту дар фикри созкуниш набудак 6 сол ба гап гуфтан осона 6 сол ма дастири ваю ваяй магрезонай осиёби ба навбат гуфтияну чархи гардун худоҷон дарди мара асло ба ӯ нагардон ҳо ма то ҳол дуогӯи ишқи тиям ширин хоҳи тақдири ту баиса тақдири шурум гурум даргираву нафас ба ёдат ҳаромум буд агар мисрае бесабаб шида бошае ҷо даст ба каштали ишқ мезанам хушбахтӣ мехома баи дар то боварам нек то кай метадавом ту ҳар нафас ҷон бигирам ма ҳар нафас ҷон мерорам расидем ба ин рӯзам ки мегӯ ма сер шидам бас хасти сухтане ки дорӣ маем барот месухтагӣ агар вақти ту хушава маем баҳрат мемурдагӣ чанд сатр ба ёдат эҷод шида чанда шидак саб ту мегуфтӣ ҳамаш мегузара ба гузашти вақт 6 сол гузашту фоида накард ягон баҳона 6 сол ай хона ҷадидон ай ҷадидон хона ба яксам ба як умед ки сабт хабардор кунад ки бо ай дарди ту ман чӣ ба халосӣ намеёву бо ёди терама чӣ ба накардан наметону чӣ ба накардан наметонам ма бидонам охи агар ки айматда чӣ нарасид ки қасухту мурдани мо ба дили киши чӣ хе дил буд ки як бор раҳмуш наомад эсанг дил буфаҳма ки бо ай дарди ту ман чӣ ба халосӣ намеёву